Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, ҳар яки шумо тансиҳату хонаобод ҳастед ва дар ин бегаҳи рӯзи намози ҷумъа ва рӯзи саиди ҷумъа гуфтанем, ки Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. Дар куҷое боша набошен, Худо нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Фақат умедвор ҳастам, ки ҳама тансиҳату хонаобод ҳастед. Дӯстони азиз, чуноне ки дар сарлавҳаи видео нависем, ки муҳиме барои ҳар як дидани шумо, дӯстони азиз, ман тасмим гирифтам, ки боз барномаи хайриявии хидма иншааллоҳ рӯзҳои наздик пешкаши ҳар як мухлисон мегардонам. Касоне ки ягон ҳамсояи маъюб доранд, ягон хештавари маъюб доранд, ягон нафаре ки дар зиндагиш мешиносанд, медонанд, камбағалай, дар инстаграми ма, инстаграми ма Раҳим Продакшн, инстаграми ма да, дӯстони азиз, бинависем, бидорои подписаться кунен. Анам суолҷавоб дар анҷо меравад. Касе чӣ дархост дорад, марҳамат, дар инстаграми ма бинависен. Ма ба ҳар як суоли шумо посух мегардонам ва Худо насиб карда боша, ай 1 сентябр барнома сар мешавад. Ай ҳозир номнавис кардан дар кор. Касоне ки ягон ҳамсоя медонанд, ягон нафаре ки медонанд, маъюбай, камизоатай, барои анамо иншааллоҳ боварӣ дорам, ки дастгирӣ ба як ман тоқа намешавад. Мисол, ҳама каса сарҷамона метавонем, ки як оиларо обод кунем, як каса дастгирӣ кунем, як каса ҷарроҳӣ кардан дар кор. Барои бисёриҳо занг заданд, ки якду нафар аста Федератсияи Россия будан дар кор барои ҷарроҳӣ. Дӯстони азиз, баъд ногуфта намонад, дӯстони азиз, як барномаи нав тасмим додем, «Ҳунар дорӣ, бисанҷ». Аллакай барномаи якуми мо бо модари Ҷамшеди Ҳалим сабт кардем. Барнома дар вай ҳаст, премьера мондагия. Бидорен, лайк монед, дастгирӣ кунед, фақат ждать кунед, барнома от души мегзарад. Имрӯз хостум ба ҳар як суоли шумо посух гардонам. Фақат касоне ки ягон маъюб, ягон касалӣ дорен, дар инстаграми ма, инстаграми ма Раҳим Продакшн, Раҳим Продакшн бинависен. Иншоалло, ки кӯшиш мекунем, ки барномаро сар кунем ва ҳар як нафаре ки то қадри имкон дастмон мерасад, кӯмак кунем. Дӯстони азиз, мегзарем ба комментария хонӣ. Амиршо Абдуллои: «Салом, ака, сози хуб мешава?» Раҳмат, аз шумо пурсам, ака, кида гап задисти, ягонта нестай ку. Иншоалло, бача шерои найна 45 кас амҷад пура. «Салом алейкум, сози, ака, мешава?» Раҳмат, аз шумо. «Салом алейкум, Раҳимбой, сози мешава?» Раҳмат, аз шумо пурсем, акаҷон. Беҳтарин, беҳтарин, зинда бошӣ, братум. Шумо ҳам зинда бошед. Дӯстони азиз, ҳама каса миннатдорам барои дастгирӣ кардантон. Як барномаи дигар партоягем дар қишлоқ ҳамроҳи очаи Садбарг. Бениҳоят барнома от души гузаштагия. Ҳама чақчақҳову говҷӯшиёву қурутобкуниву шакаробкунӣ модари азиз ва суҳбат бо ҳамроҳи Ҷамшеди Ҳалим, ҳамаш дар барнома ҳаста. Барнома премьера мондагия, дӯстони азиз. Ина боз ссылка дамоли закрепить мекунем, иншоалло, Худо насиб карда боша. Бидорен, як лайки дига монем, барномаро от души дастгирӣ кунем. Пага бега соати 8:00 ба вақти Тоҷикистон, ба вақти Москва соати 18:00, яъне 6-и бегонӣ меброям. Ай кор меоя, тамошо мекунӣ. Боварӣ комил дорам, ки ҳама нони очагираву говмолаву қишлоқава зиндагие ки дорен, ёд кардагиен. Беҳтарин барнома фақат дар қишлоқ гузаштагия, таппак мекунанд ҳами кори қишлоқ. Фақат шумо бидоред, дастгирӣ кунед. Барнома премьера мондагия, дар канали ма медрои, барнома премьера мондагия, я лайк мезанед, дӯсти азиз. Салом, акасан, саломатӣ хубай? Кида гап? Салом, акай Раҳимбой, беҳтарин, беҳтарин, барори кор шумода, ака, саломат бошен. Фаришта, ҳазор раҳмат, апаҷон, шумоам саломат. Салом алейкум, ака. Ваалейкум вассалом. Салом алейкум, брат. Ваалейкум ассалом. Салом, ака, шаҳри Псков ба ҳамватанон. Ваалейкум ассалом, ака. Ҳамо апаи Ганҷинара қишлоқ бар ку бори қишлоқа метонам. Рӯзи сешанбе барномаи дуюм ҳамроҳи апаи Ганҷина мегзарад. Дар насиб, Худо насиб карда бошад, дар Ваҳдат съёмка ш мекунем. Барномаи Ганҷинара от души кардагием, ки хар савор мешава, хар қати об мекаша. Идеяи зур зурш кардагием ку, мебинем, аюдаш мебуроя ё не. Шарти барномаро надонист, боҷада саволои жёсткий мерава. Мақсад ҳамаш бо дастгирии шумо мешавад, дӯстони азиз. Ку якум барномаро мебинем, якум барномаро чӣ хел шумо дастгирӣ мекунем, дальше ш от души мерава. Баъд дигар барномаҳо бо хоҳиши дили шумо мешавад, касонеро ки даъват карданӣ ҳастем. Салом, акаҷон. Ваалайкум салом, акай Раҳим, шаб бахайр. Олга Жуковская: «Шабои шумо бахайр бошад, апаҷон. Салом аз номи бачаҳои Муъминобод». Ваалайкум вассалом ба кулли мардуми Муъминобод. Ҳазор раҳмат калом бар роҳи дастгириятон. Дӯстони азиз, инстаграми нав кушодагием, Раҳим Продакшн, метавонед, ки бидорем, подписаться кунед. Тез тез эфирҳо дар уҷо мегзарад. Ака, ҳамо Ганҷина қишлоқ барин ку ҳатман. Салом алайкум, Раҳим. Салом айноми бачаҳои райони Фархор, кӯчаи Ҳасанов. Раҳимҷон, салом бугӯ бачаҳои Тоҷикистон. О, ҳазор раҳмат, бародари азиз, ҳатман айноми т Ҳама шербачаҳоро салом мегӯм, ака. Ҳамон номҳои барноматона соз монен, маъно надорай. Номи барнома чӣ хел ҳунар дори, бисанҷу, маъно надорай, акай Умедҷон. Кадом нома соз монем? Шом ба хайр, ғарибони азиз. О, Шариф, салом алейк, зинда бошӣ, ака, ба пеш. Ҳазор раҳмат, Фаришта. Бобо Одинаев, салом, ва алайкум вассалом. Ҳама каса боз як бор дига хуш омадед. Ҳама каса лайки монем, то ки дигарон бидонанд, эфир бо ҷолибтар гузарад. Салом, айноми бачаҳои Кӯлобҷон. Оҳ, ва алайкум вассалом ба кулли мардуми Кӯлобзамин. Ака, видеои апаи Ганҷина кай меброяд? Апаи Ганҷина рӯзи сешанбе съёмка мекунем, рӯзи панҷшанбе ҷумъа меброяд. Ҳозир барномаи модари Ҷамшеди Ҳалим дар премьер мондагӣ, актрисаи кинои «Қасри ғам». Ҳар касе ки кинои «Қасри ғами» филми Баҳриддин Сабурро тамошо кардагӣ боша, апай Азиза, яъне очаи Садбарга мешиносад, ки дар оҷа роли уборсистара бозӣ кардагӣ. Ҳо, мега, ки и қасри тира ма дар сарам мезанам, ай сари мон ҳами қасра ҳами 200 сомонӣ медодагӣ ку, як роли хуба бозӣ кардагӣ. Ҳамон модари Азиза барнома кардагием. Инҷа 66 касем, бидорем. Ҳамон барнома премьер да мондагӣ, ба хотири модар будан, ки дилшикаста нашавад, барнома адуши бигзара. Куя лайки монем. Қош ай Ҳисор, акаҷон. Ака, дар ҳамиҷа як бор ба дӯстон ба сюжетон бидроен, дастгирӣ кунанд. Акаҷон, дар ҳамиҷа як бор бугӯ ба дӯстон, ба сюжет бидроен, дастгирӣ кунед. Инам як канали. Салом алайкум, дӯстони азиз. Як чиза хотиррасон кунам. Ин рост мега, ин апаи меҳрабон мада навистагӣ буд, каналаш «Необычный ребёнок». Як фарзанди маъюб дошта, дар Федератсияи Россия сайт ҳуй карда, барои кӯмак, ба кӯмаки ҳар яке мо шумо ниёз дорад. Номи каналаш инҷода нависта, «Необычный ребёнок». Ҳаминро бидорен, ҳама каса дастгирӣ кунем, беҳад кори хуб мешавад. Фарзандаш ба кӯмаки мо шумо ниёз дорад. Ҳамроҳи ман суҳбат кард, ма гап задам қатиш, як сюжетшам кардам. Сози, Раҳим Продакшн, Раҷабали Ҳасан ТВ мешава, ай шумо пурсем. Салом, Раҳим, сози мешава. Раҳмат, акаҷон. Ай шумо пурсем, намози шом соати чанд аст? Соат ҳозир дар соат дар мо аллакай 10 да кор кардисай. Салом аз номи бачаҳои Жиргатол. О, ва алайкум вассалом ба кулли мардуми Жиргатол. «Қасри ғам» буд чи? Қисми дуюми «Қасри ғам» рӯзҳои наздик мебурояд, акаҷоно. Манам актёри «Қасри ғам» апай Садбаргбонуро барнома кардагим. Оиди қисми дуюми «Қасри ғамам» гап мезанад. Бисёр барнома ҷолиб гузаштаги. Оиди Ҷамшеди Ҳалимам гап мезанад, ки дар саҳнаҳои Ҷамшеди Ҳалим бисёр бозӣ кардаги. Дӯстони азиз, фақат шумо бирен, як дастгирӣ кунед. Салом, ака, видеои апай Ганҷина кай мебурояд? Рӯзи чоршанбе, панҷшанбе. Ишома ба ёд биёр қишлоқа. Умед азизҳо, ёшиё ба ёд биёр қишлоқда. Ассалому алайкум, Раҳим, айноми бачаҳои Амурский. Ва алайкум вассалом ба кулли мардуми Амурский. Салом алайкум, айноми бачаҳои Фархор, мактаби 17. Бегуфт лайк ба калуш задем. Э, ҳазор раҳмат, апаҷони азиз, миннатдорем. Ҳама каса сарбаланд бошем. Салом алайкум. Ва алайкум. Беҳтарин, акай Раҳим, барори кор. Ҳазор раҳмат шумодам, бародарҷоно. Роликои. Салом, бачаҳои Ваҳдатҷон. О, ва алайкум вассалом ба кулли мардуми Ваҳдат. Иншоалло, барномаи навбатӣ дар Ваҳдат съёмка мешавад моҳи. Бародар Раҳим, гӯ ҳамин канали марам дастгирӣ кунанд. Канали амри маъруфай. Ине, бародарам, итоат ба Аллоҳ канал дошта ку, ҳама каса дура як дастгирӣ кунед. Раҳим, маҳина шуна дора? Не, надора. Историяи саҳнача мекунӣ? Историяи саҳнача мекунӣ? Бале, мекунем. История, қисса, чизе бошад, дар Инстаграм нав кушодагием, Раҳим Продакшн, 3500 подписчик дорад. Бидроем, подписаться кунем, бинависем. Ба ҳар як суоли шумо, ба ҳар як суханҳое ки шумо гап мезанед, иншоалло, ки мо посух мегардонем. Бародарон, сози, хуби мешава. Раҳмат, акай шумо. Акай Раҳим, салому алайкум. Ва алайкум салом, шукр, соз, шумо созен? Мешава, раҳмат. Беҳтарин кор мекунӣ, ака, ба пеш, зинда боша. Э, ҳазор раҳмат, Фаришта, миннатдорам, ки қадар барои ман менависед. Салом, брат, брат. Ва алайкум ассалом. Ҷои шумо омадум, хунукида мурдум. Куҷо боша? Салом алайкум, Сабинка, Сабина. Ва алайкум ассалом. Салом, ака, ҳамаи барномаҳоро зур маъқул, саломат бошед. Ҳазор раҳмат, Аҳмед Корпе, ҳазор раҳмат. Каломи. Салом алайкум, модари Ҷамшиди Ҳалимай, модархонаш. То ки пага барнома мебурад, а души бигзара, бародаро. Ака Раҳим, як рекламара чанд сум мекунӣ? Дар личка бинавис, Инстаграм дар Раҳим Продакшн гап мезанем баро, акаҷон. Салом аз Масчо. Ва алайкум ассалом ба кулли мардуми Масчо. Салом алайкум, акаи Раҳим. Ва алайкум ассалом, ака. Номерои то номерои Раҳим, ака Раҳим, номерои ватсап та гӯен. Номерои ватсапи ман 905 33 64 42, 905 33 64 42. Инстаграм да бисёртар бинависем, сети ватсапам. Салом ай номи шерои нари Фархор. О, ва алайкум ассалом ба кулли шерони нари Фархор, саломат бошед. Алейкум салом, Моҳиҷон да ҳам навистесан. Дидем, дӯстони азиз, ҳама каса зиндаву саломат бошед. Дӯстони азиз, касоне ки ягон хештавор, ягон нафарони маъюб доранд, Инстаграми мо бинависен. Иншоалло, Худо насиб карда бошад, барномаҳои мо сар шидак. Барномаи навбатиам партофтагием, аллакай дар премьер мондагиай. Ай шумо чӣ мерава, як бидроин ҳамон канали ма, дар ҷои видеода премьер барнома мондагиай, модари Ҷамшеди Ҳалим нависагиай. Як лайк монед, як комментария бинависем ба хотири модар, ба хотири модар мо, ки ҳамон модарҷон роҳ афтода нашава ай барнома. Ҳазор раҳмат, фаришта минадон. Салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Сози тинҷи, беҳтарин. Ҳазор раҳмат. Сози дига, бародар Фарход меша. Раҳмат, ай шумо пурсем, ака. Ака, ман дар ҳамин ғарибӣ видеои шуморо ждать дорум, лайкора, ака. Э, ҳазор раҳмат, апаҷон. Салом алайкум, иноми бачаҳои Қурған. Иншоалло, ҳамакаса созен, хубен. Меша, раҳмат, ай шумо пурсем. Ҳазор раҳмат, ака Раҳимҷон. Суннати Ваҳдатӣ салом гуфтесай. О, акай Сунаҷон, саломат бошен, сарбаланд бошен, Худо нигаҳбонтон боша. Салом алайкум, айноми бачаҳои Фархор, мактаби ҳафт бегуфт. Беҳтарин, ба канали ҳаматарафа лайк, подписаться кунед. Сози тинҷи, шумо ба хайр. Салом алайкум ҳам, ака, хафа наша, ай ӯ одамо ҳарро саган мешава, корвон мерава, боре сил гап мезана, ӯ мохимаян. Биги лайка, айноми бачаҳои Ёвон. Ҳазор раҳмат, шербачаҳои Ёвон. Бародар, канали маро як дастгирӣ кунед. Акай Раҳим, барори кор. Ҳазор раҳмат, лайк ба калуш задам. Э, шери нар, зинда бошӣ. Наргиза, ҳазор раҳмат, апаҷон. Айсарака гӯед номеротона: 905, номеро 905 33 64 42. Мо бачаҳои Фархор фақат лайк ба шарта мезанем. Ҳазор раҳмат, ҳамин нафарони дастгирӣ мекунед. Ҳозир ма мутаассифона дар дастам шогирд нест, телефони дигари хати бинам. Чанд касе лайк монед, дастгирӣ кардем, ҳазор раҳмат калон. Иншоалло, боварӣ дорам, ки ҳар як хубиҳои шуморо бармегардам. Акай Раҳим, барнома дар лайк ба қошуқ монда будам. Ҳазор раҳмат, Моҳиҷон, ҳазор раҳмат, миннатдорам. Касоне дастгирӣ мекунед, аз замин то осмон миннатдорам. Агар ки навоз ман эфира ба анҷом мерасонам, ҳамин 75 кас баъди эфири ма бидроен, дар анамо барнома я лайкӣ монен, як комментария бинависен, аз замин то осмон миннатдор мешавам. Ку мебинам, чанд кас маро дастгирӣ мекунанд барои барнома. Салом, Раҳимҷон, дар куҷои Ваҳдат чӣ мекунед? Оли номаълум, кубрем, ягон ҷош иҷозат мумта, ягон ҷо биёвем. Ҳоз ягон нафар оле пайдо накардем, ки дастгирӣ кунад. Ягон кас биёвем, ки дар ҳамин территорияи шаҳр ягон ҷое ки хар, гов ҳам хел дошта боша, мерем, съёмка мекунем. Мутаассифона, мо ай Фархорем, ин наздикиёда шинос камай, камтар сабто қинай. Барои ҳамин қадар якду шинос ҳастанд. Иншоалло, агар Худо насиб карда боша, корро буд кунам, мерем. 45-ум лайк. Салом. О, ҳазор раҳмат. Ку анами ҳама каса дар прямой эфирама дар бидроен, дар барнома лайк монед. Ку дар барнома чанд кас лайк мемонед? Бале, история мекунем саҳнача. Салому алайкум. Маҳинчикагӯ наметова анҷо дар қишлоқи мо мешавад. Тоҷиддин Ғуломов, қишлоқи шумо куҷо бошад? Касоне ки мисол бошанд, ягон қишлоқ дастгирӣ кунанд, номерои ман 905 33 64 42. Иншоалло, бо дар барнома мегирем, дастгирӣ мекунем. Ҳамин барномаи ҳунардори бисанҷа бигзаронем. Бародар Рахим, ҳамин канали ман дастгирӣ кун. Моҳиҷон, салому алайкум. Иншоалло, 46 нафар тамошо дорем. Та дар пиларам кор мекунем, лавка ба лапочка мезанем. Биги лайка, айноми бачаҳои Ёвон, шербачаҳои Ёвон. Куам 46 нафар бидорен, ҳам барномада я лайки бизанед, я комментария бинависен. Ку чанд кас дастгирӣ мекунад? Ине Матин Раҳмонов нависта, ки чилаю тат ку. Ҳазор раҳмат, шери нар, миннатдорам барои чунин сухани некат. Ҳазор раҳмати калон. Чилара ма падар бугум, гунаҳгор намешавам, чунки чила айма калон не ки вой бар ҳоли ту ки наход ҳамин гапа синима бизанӣ. Ҳазор раҳмат, Матин Раҳмонов. Агар ки камтар как зарраи дар дилат имон боша, ба фикри ман ин кори ту ҳама шарм мекунада. Моҳи марг тра не моҳиён. Салом айёва. Ва алайкум ассалом. Салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом. Иншаалло, боварӣ дорам, ки ин ҳамин шербачаҳо ҳаст, ин хел нафароне ки хор мезананд, сӯзан мезананд. Худованд нигаҳбоншон боша. Ҳеҷ каса дуои бад намекунам, лекин нафароне ки маро дастгирӣ мекунанд, аз замин то осмон миннатдорам, иншаалло. Салом, бародар Раҳим, ба пеш Қурған. Э, ҳазор раҳмат, акаҷон, зинда бошед. Маро дастгирӣ намекунед? Ҳатман мекунем, чӣ ба не. Салом ҳама каса. Ва алайкум ассалом. Акай Раҳим, зарра ҳамиҷода ҳаст? Ҳо, ҳо, ака, зиқ накун, ҳамихелиёша медозем, ака. Парво нака, акаҷони, ёра аҳамият додан дар кор нест. Ай саг ҷакидан меган, саг ҷакидан мегира, одам ба рашт рафтан мегира. Ва дӯстони азиз, як чиз дигаро хотиррасон кунам, ки на барномаи навбатимона ҳамроҳи ина барномаи навбатимона ҳамроҳи ки гузарондем? Кучкар Бетмен. Ина ҳамроҳи Кучкар Бетмен. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, Кучкарам Москвада. Барномаи навбатиро ҳамроҳи Кучкар гузарондем, дар худи Федератсияи Россия рӯбарӯ суҳбат кардем. Беҳтарин суоло барои Кучкар шида, беҳтарин суол. Иҷа оилавӣ омадагием, мақсад ман иҷа оилавӣ омадагием, мақсад ман, ҳамсарам ва фарзандом, ки духтарчаи анҷои дорам, катифа омадагием. Дар кадом шаҳри Россия, инакаҷон? Шаҳри Великий Новгород город. Ина Кучкара Москва рафтага. Ина барномаи мо пага най барнома мебура. Ина пага, пага най барнома мебура. Дӯстон азиз, нигоҳ кунед. Дар пеши гол бозӣ мекунад. Ҳанами пага мебурояд, дӯстон азиз, премьер дамондаги. Дурен лайк монед. Кӯдакиям аз донаи арш, дар ҳавли кӯдакиям аз донаи арш. Як кор мекунем, анам дар шунигараи мардум ба устоди азиз Ҷамшеди Ҳалим занг мезанем ва мебинем, ки ҳамроҳи шумо чӣ хел муомила мекунад ва ба суоле ки шумо пешниҳод мекунед, чӣ посух мекунад. Сура гуфтам, ки қасрат ай сарат бимонам, ман муҳтоҷи муттаҳами 200 сумитинам. Барои ҳамин гапое ки ман груби ҳамун занака гап задам, ҳамин ман тамошобина маҳрум шудам. Рафтем, марҳамат. Ина диден, чӣ хел таппик мекунад, дӯстони азиз. Ана барнома премьер дар бидорен куя лайшапа кунед. Ай занака дӯст доштӣ, ҳеҷ нагуфтӣ, баъд занкалу неша, тоба медидӣ. Худо. Ина дидем барномаро, акаҷоно. Занака ки дӯст ки доштам, занкалуни нестам. Он абри ҳаво хаёли ангури ман. Прямой эфир да занг назанед, дӯстони азиз. Анами барнома, иншоаллоҳ, ки пага мерава, ака Истанбул. Анами барнома пага, ака, зиқ нашавед. Мақсад, дӯстони азиз, худо нигаҳбонто бошад то барномаҳои оянда. Фақат ҳама касам медорем, дар ана барнома я лайки мемонем барақаси душмано. Худо нигаҳбон то эфирҳои оянда, хайр.